дӯстони азиз, дуруд блогерони нав. Ҳамоно вақте ки мо дар бораи хэштег барнома кардем, касе таваҷҷӯҳ кард, касе ки нафаҳмид ва он нафаҳмидагиҳо бори дигар пурсидан хэштег чист. Акнун сар мекунем, яъне ки ба ҳар як видеои худ хэштег мегузорем. Нигоҳ кунед, медароем ба ютуб. Нигоҳ кунед, ҳамихе оддӣ медароед бе ягон барнома ютуби худатон. ин ютуби шумо аст. Масалан, нигоҳ кунед, мои каналро зер кунед. Вақте мои каналро зер мекунед, видеои шумо қатор мешавад. Баъд нигоҳ кунед, инҷа главни кадаги видео, ҳатман видеои холиро зер кунед, то ки шумо тағйир дода тавонеду хэштег гузоред. Дидеда? ҳозир ман як бори дига нишон диҳам. Мой канал видео. ин барои тағйири ном, барои хэштег гузоштан, барои описания ки шумо чӣ мехоҳед дар ин видео. Акнун нигоҳ кунед, хэштег мегузорем. Видео чӣ хел бошад? Ин охирин видеои ман. нигоҳ кунед, изменитро зер мекунам. ман номашро гузоштам, описани ман чӣ мехоҳам ҳоло нанавиштам. инҷо менависем савол ба ҷавоби шумо. Акнун нигоҳ кунед, хэштег чи аст? Хэштег вақте ки одамон дар поиск савол медоҳанд, ягон чиро ҷустуҷӯ мекунанд, хэштег зуд меёбад, яъне ки ба канали шумо мегузаранд. хэштег агар шумо тавре ки мегузоред, ҳамахе канали шумо ба ҳамон бинанда равшан мешавад ва ба канали шумо медарояд. нигоҳ кунед, савол ба ҷавоби шумо, ин описание шуд. акн хэштег мегузорем. хэштег чӣ хел гузошта мешавад? дар тамоми телефонҳо ҳаст решотка. решоткаро зер кунед. хэштег ҳамин маънияш пеш аз калима решотка, бе пробел, бе вергулу, бе нуқта. аз ёдатон набароред. инҷа ман менависам, яъне инҷа савол ба ҷавоб буд. инҷа ман менависам дарс барои, хоҳед ки калимаро бисёртар, аслан 3 калима мебарад. бале барои он ки бисёртар барад, часпонда бе вергул. дарс барои, нигоҳ кунед, боз решотка мегузорам, боз менависам блог, нигоҳ кунед, герон. дарс барои блогерон, то ки вақте ки бо забони тоҷикӣ шумо дарс барои блогерон кофтед, маро ёбед ва имина канали ман даред. акнун ҳозир мебинем хэштеги мо шуд ё нашуд. чанд каси шумо подписчикои нав чунин савол додаед? нигоҳ кунед. акнун биёед видеои маро тамошо кунем ку хэштег пайдо шуд ё на. ҳозир нигоҳ кунед, дарс барои блогерон. дидед? ана ҳамин дарс барои блогерон хэштег мебошад ки шуморо зуд бинанда меёбад. яктаи дигашам мекунам ки штоб шумо фаҳмедед. дӯстони азиз, як бори дига нишон медиҳам. мой канал медароед. аз мой канал ба видеоҳотон медароед. аз видеоҳо кадомашро ки хэштег ҳамаш да гузоре, хэштег гузоштаниед, изменитро зер мекунед. нигоҳ кунед, изменитро зер мекунед. акнун нигоҳ кунед, ман дар инҷо аллакай хэштег дорам. шаълои набинед, обуна шавед, бо вай навиштагиам, бо решотка. акнун ҳамина тамошо кунед чӣ хел хэштег баромадагӣ. ҳозир ман гребира зер кунам. шумо ҳам ҳатман гузоред, дӯстои меҳрубони ман. ин барои дарёфти шумо дар ютуб бисёр осон мешавад. нигоҳ кунед, шаълои набинед, обуна. дидеда? умедворам ки шумо хэштег чӣ аст ин дафъа фаҳмидед ва саволҳо дигар такрор намешаванд. худованд нигаҳбонатон. агар нафаҳмидед, бозам нависед, мо бемалол дар хизмати шумоем.